Аспи туруқ шуруқ 4 сола мега ака 15 000 шкайса. Гуфтеста бо савдо мешавад. Номероша намон гуфтемш меган. Сола ина 50 000 шега. Да, я? Уш 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор. Бузо чӣ, гӯспандо чӣ? Гӯспандо 18 2 ҳазор. Сиркот 2 ҳазор, 22. Сиркот фасон асан буда. Ҳамин сирк. Ина солуғора 23, 22, 25 ҳар нархига солуғои шурӯъ. Ина бузора самандар харидам, бузои сина сиёи. Ина ина 900 гирифтӣ, ё? 900 гирифтӣ. Оша шаш, ина сиёра 650. 650, 650. Ойна у бузора. 8 9 870 сум гирифтим, оша кад мо буд? Ойна у сиё, ойна сиёи бар. Зарда, уна зарда, ин сиё. Ина ин. Чанд сум мегӯ ака бузора? Сиркора? Ай 2,5 сареш, а? Унан зар чанд сум зар? Инай майдако зардо инай пешкияк. Ҳа? 950 ё? Сиркаи сифед чанд сум? Сиркаи сифед чанд сум? Сафед 2700. 2700 сум. Сум сар қишқур баро. 1,5 ҳазор, 1,6 то 2,5 ҳазор. А 1,5 то 1,6 то 2,5 ҳазор бо савдо меша ина қишқур бара. Ама. Рӯго чанде? Мо гӯспанд чанд сум гӯспанд? Гӯспанд? Ҳа. Гӯспанд 2000 аст. Савдо шуга бараш мода. Кадма савдо кай? Чанд савдо шугай? 1800 мода, я? Сирко чанд я? Бараш мода. А, қишқур чанд сум? 1700. Сирко чанд я? 3000 пеш. Ай 3000 сар меша ина. Бузора 1200, 1300. Сирка. 2100. 2100 сум харида ина ака такай фасони раби. Шоқо шаби. 2000 сум харида. Ина чапшак дисоқ бузай. 1000 сум шега. Баро чӣ? Гӯспандо. Гӯспандо? Ҳа. 2000 мега ина гӯспандора.